вячеслав володин раиси думаи давлатӣ гуфтааст системаи табодули ҳамзамони иттилоот дар бораи фарзандон ва хонаводаҳои муҳоҷирон байни муассисаҳо ва идораҳои маориф ва вазорати умури дохилӣ назорату сабти хориҷиёнеро ки дар кишвари мо зиндагӣ мекунанд босамар ва шаффофтар месозад. поёни иқтибос ба гуфтаи ӯ шеваи нави назорат имкон медиҳад ҳузури қонунии кӯдакони муҳоҷир ва волидонашон дар русия назорат ва риояти қонунҳо дар бораи муҳоҷират таъмин шавад. ҳангоми қабули ин қонун дар тобистони соли гузашта михаил матвеев яке аз вакилони муҳоҷирситези думаи давлатӣ аз ҷумла бо ишора ба бачаҳои муҳоҷирон гуфта буд: 600 000 дар марказҳои тиҷоратӣ ва кӯчаҳои мо дайдугӣ мекунанд, гала гала мегарданд, ба кӯдакону калонсолон ҳамла мекунанд, майдончаҳои бозии кӯдаконро террор мекунанд. баъди ин ҳама рустам минихонов раиси ҷумҳури Татаристон даъватҳо барои манъи таҳсили фарзандони муҳоҷирони кориро дар Русия сахт танқид карда онро як қарори аҳмақона номид. шумо чӣ гуна кӯдакро ба мактаб роҳ намедиҳед? куҷо равад? магар гунаҳгор аст ки забонро намедонад? ёд мегирад. ҳама кӯдакон дар 2-3 моҳ ёд мегиранд. мушкиле нест. ин чӣ аҳмақист? бояд эҳтиёт кард. вай кӯдак аст, гуноҳе надорад. ӯ ҳамчунин гуфт ки русия ба муҳоҷирон эҳтиёҷ дорад, зеро онҳо нерӯи кор барои ин кишвар ҳастанд. қонуну қоидаҳои нави маҳдудкунандаи кор ва иқомати муҳоҷирон дар русия сабаб шудааст ки ҳазорон хонаводаи тоҷик фарзандони худро барои идомаи таҳсил ба тоҷикистон фиристанд. мақомоти расмӣ мегӯянд аз миёни беш аз 5000 кӯдаке ки дар 9 моҳи соли 2025 аз мактабҳои кишварҳои хориҷӣ ба тоҷикистон оварда шуданд, 70% наврасоне ҳастанд ки қаблан дар русия таҳсил мекарданд.